асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми навбатии худ баробарони кормандони соҳаи маориф дастур доданд, ки назорати аз худкунии донишҳои замонавиро пурзур гардонида, наврасону ҷавононро ба мутолиаи китобҳои бадииву илмӣ ташвиқ намоянд, қобилияти эҷодии онҳоро тақвият бахшанд ва ба таълими фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ таваҷҷӯҳи бештар зоҳир намоянд. ба хотири боз ҳам беҳтар ба роҳ мондани омӯзиши илмҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар муассисаи давлатии таълимии коллеҷи тиббии шаҳри Турсунзода ҳар ҳафта озмун ва дарсҳои иловагӣ ташкилу роҳандозӣ мегардад. дар ин самт нақша чорабиниҳо таҳия намуда омӯзгоронро аз моҳи сентябр то ба имрӯз 46 нафар омӯзгорони ҳамин фанҳое ки ҳастанд ба бозомӯзӣ сафарбар намудем, бозомӯзиро гузаштанд ва дар муассиса як кафедраи алоҳида таъсис додем ва мудири кафедрам яке аз мутахассисони беҳтарин таъин шуданд ва фикр мекунам ки кор дар ин самт дуруст ва хуб ба роҳ монда шудааст. маъмурияти муассисаи давлатии таълимии коллеҷи тиббии шаҳри Турсунзода кӯшиш ба харҷ медиҳад, ки сиёсати пешгирифтаи давлату ҳукуматро дастгирӣ намуда, рафти таълиму тарбияро хубтар ба роҳ монда, шароити мусоидро барои донишҷӯён фароҳам оварад. аз рӯи ихтисосҳо 5 намуди ихтисос дар муассиса таълим гуфта мешавад ва шогирдон омода карда мешаванд. хушбахтона дар муассиса духтурони соҳиб таҷриба фаъолият мекунанд ва барои омода намудани мутахассисони ҷавон саҳми босазои худро мегузоранд. коллеҷ бо муассисаҳои табобатию ташхисии шаҳри Турсунзода, беморхонаи марказии ноҳияи шаҳри Нав ҳамкории зичи дорад барои тайёр кардани мутахассисон ба талаботи имрӯза ҷавобгӯ бошанд. мо тасмим гирифтем симхонаҳои компютерӣ, симхонаҳои лингафонӣ, ворид намудани китобҳои бадеӣ ва китобҳои тозанашри дарсӣ дар муассиса соли ҷорӣ теъдоди зиёда аз 2500 китоб ворид карда шуд ва маркази тестӣ дар муассиса таъсис дода шуд, ки ин ҳам бошад барои савияи дониши донишҷӯёнро дуруст баҳогузорӣ кардан. ман фикр мекунам ки хизмат хоҳад кард. бояд гуфт, ки дар муассисаи давлатии таълимии коллеҷи тиббии шаҳри Турсунзода омӯзиши фанҳои дақиқ аз ҷумла физикаю математика, химияву биология ва технологияи иттилоотӣ дар сатҳи лозима хуб ба роҳ монда шуда, донишҷӯён дар озмуну олимпиадаҳои фаннии минтақа ва ҷумҳурӣ иштирок намуда сазовори ҷойҳои ифтихорӣ гардиданд.